салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Elon TV. дар намури имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтироман хоҳиш мекунем аз ҳар яке шумо дӯстони азиз дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо бораи мо хеле муҳимай ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд ё ки замини фурӯшӣ доранд, мошини фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без суммай. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони зарафшон, яккомнатаи квартира дар 11 метраш қарор дорад. 53 метр квадрат квартира мешавад ки дукомнатааш кунед. нархаш бошад 140 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳам 80%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони граунд-завод, яккомнатаи квартира дар 1 метраш қарор дорад. 35 метр квадрат нархаш бошад. 150 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳам 80%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. инак хонаи заминии фурӯшӣ дар ноҳияи варзоб, деҳаи ҷангалак, 6 сотиқ замин, 3 дар хона бо верандаш, об аз чашма меёрен, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳам 80%. нархаш бошад 130 000 сомонӣ бо савдо мешавад. ремонти хона миёна мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. дар рақамҳо WhatsApp ҳастай. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, ашан, дукомнатаи квартира дар 16 метраш қарор дорад. 46 метр квадрат нархаш бошад 190 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳам 80%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони зарнисор, дукомнатаи квартира дар 11 метраш қарор дорад. 55 метр квадрат нархаш бошад. 188 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳам 80%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони рӯдакӣ, дукомнатаи квартира дар 1 метраш қарор дорад. 48 метр квадрат нархаш бошад. 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳам 80%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар бохтар, хурғантепа, райони тец, яккомнатаи квартира дар 6 метраш қарор дорад. 37 метр квадрат нархаш бошад. 155 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳам 80%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар, хурғантепа, кӯчаи ваҳдат, яккомнатаи квартира дар 9 метраш қарор дорад. 44 метр квадрат квартира мешавад ки дукомнатааш кунед. нархаш бошад 120 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳам 80%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам.